ҳамдӯрон азиз салом алайкум. 10 сентябри соли 2025 қарор дорем дар ноҳияи 5 Пурганҷ дар заминҳои бародарамон Фурқат. Ва ин дарахтое ки мебинед ино биҳӣ мебошад. Ин биҳоро имсол то баҳор аз Туркия ман оварда будам. Мебинед ҳамин сола биҳӣ нашунамаш чӣ хеле хуб аст. Худо хоҳад соли дига мебандад. Заминро нағз истифода бурда дар байни қатор тарбуз коридааст Фурқат. Яъне тарбузҳояш. Бинед чӣ қадар Фурқат ҷураи мо меҳнатдӯст бо оби қатрагии мана ин шлангҳояш об метиҳад. Мана ба наздики об додагӣ будааст, барои ки нам аст. Дар 5 инҷа Африка борин ҷой аст. Инҷа чангаш бисёр аст. Бинед бечора болои дарахт пури чанг аст. Ба ҳар ҳол манам халин боғи биҳикадагӣ. Инҷаш бошад, инҷа биҳӣ, инҷа бошад нокҳо. Нокҳо ҳам аз ан гирифт, нокҳои Санта Мария. Нашамои хуб дорад. Хаякун ба таври дилхоҳ ҳолям нигоҳубинаш нест. Бо оби қатрагӣ об медиҳад. Бинед шлангҳоро оби қатрагӣ қати об метиҳад. Чанги ҳаст 5 ноҳияи 5 чанги ҳаст. Ин баргҳо пур аз чанг шудаанд. Ман ин барги нав нашунамо ёфтааш ва тарбузи мондааст. Акун якта тарбузро нишон медиҳам. Намедонам як 15 кило тарбуз будагиста ҳамин. Набинед як 15 кило тарбуз будагист. ҳамдӯрон азиз, ҳозир ман давом метам. Он тарафаш рафта. Хаин биёд инҷа навора тамом кунем аз ноки Санта Марияу биҳӣ. Баъд он тараф мерем 6 гектар себи пинк леди кардем имсол. Ҳамин тарбузҳоро ҳавасам рафт. Ина бинед ин тарбузашро қалонро бинед. Бинед. Офаринат Фурқат боде. Ин тарбузе ки мо дар Россия 60 сум харидем, ин ҳамин. Дар ин бозори худом ман будагист 40 сомон ҳамин ҳозир. Ман нархро қимат намекунам. Ман тарбузфурӯш нестам. Ман тахмин карда истодам. Ина бинед. ҳамдӯрон азиз, ҳозир як мепурсем ки чанд маротиба тарбузро чинд. Овози баланд. Акай Фурқат, тарбузро чинда фурӯхтед ягон маротиба? 2-3 маротиба аллакай чинда фурӯхтанд. Ман фикр кардам ки шӯхӣ мекунад, ки не, шӯхӣ не. Ина бинед. Пур аз тарбуз аст. Ина бинед. Ана инаш себ аст. Ҳозир дар бораи себ алоҳида ман ба шумо иттилоот медиҳам. Ин тарбузҳоро бинед. Пур аз тарбуз. хай ҳамдӯрон азиз, ҳамин дар он пури тарбуз аст. Вай бинед. Вай бинед. Себро шинондааст. оби қатрагиро гузарондааст. Ва байни себҳо бо оби қатрагӣ шланг гузаронда тарбуз шинондааст. Вай бинед. Унҷо ба тарбузи 20-25 кило ҳам пур астӣ. худо бо шукр. Машааллоҳ, иншоаллоҳ. хай ҳамдӯрон азиз, дар бораи ин тарбузу ноку баҳс мекунем. Дар бораи себ гап мезанем навбари оянда.